чиркинтарин одами ҷаҳон дар 94-солагӣ вафот кард. Ому ҳоҷӣ тамоми умр танашро нашуста буд ва ҳатто ба китоби рекордҳои Гиннес чун одами чиркинтарини дунё номнавис шуда буд. Ому ҳоҷӣ аз сабаби гирифтор нашудан ба беморӣ худро шустушӯ намекард. ӯ гуфтааст дар сафарҳояш на як бор бо нафароне вохӯрдааст ки ба ӯ ройгон шустушӯ ё оббозӣ карданро пешниҳод намуданд. ӯ бошад ҳамеша рад мекард. Ому боварӣ дошт ки ин метавонад ба ӯ зарари калон расонад. аз шустушӯи ҳадди аққал одам бемор шуданаш мумкин аст. вай лоеро ки баданаш дар тӯли солҳо ҷамъ кардааст ҳамчун як нав системаи маснуият яъне иммунитет тавсиф мекунад. гӯё он чиркиниҳо ӯро аз бемориҳо муҳофизат менамоянд. солҳои охир бар асари пирӣ ӯ дар як хонаи нимтайёр дар як деҳае дар Эрон зиндагӣ мекард. партовҳои аз роҳ ҷамъ кардаашро мехӯрд ва дар як ҷои пур аз хокулой мехобид. таоми тару тозаро дӯст намедошт. ҳар касе таоми тоза пешниҳод мекард ӯ хашмгин мешуд. ому ҳоҷӣ дар ҷавонӣ бо мушкилии равонӣ дучор шудааст. пас аз ин мушкилии равонӣ худро аз мардум дур кашидааст.